Ва духтаро, имрӯз медонем, ки ҷора ма шумода тавсия метиҳам. Як қатори калонда аксияи грандиозный рафтестай. Нигоҳ кунед, ҳафтум дарвозаи Тиллобозор мерем, 10-ум қатор. Ҳамин 10-ум қаторда магазинош ҳамаш скидкаву борои новинкаву борои грандиозный, гуфти гапо, овардагиян. Метавонен биёен. Ина нигоҳ кунед, охирон қатор, яъне 10-ум қатор ҳисоб мешава. Диден, тамошобино, ҳозир ҷудогонаям навор гирифта нишон метиҳем. Асосан ҳамин чор магазинаш бо арзони бад кардагиян, борои хушрӯ доранд, борои фасон доранд. Мана, ҳам либоси мактабӣ ҳастай, ҳам занона ҳастай, ҳам киртои хушрӯ ҳастай, хулас, халатҳои фасон ҳастай. Нигоҳ кунен, инами якумаш, инами мағозаи Нурай, ки аксияи калони бад сар додагиян, ҳам либосҳои, мисол, ҳаррӯзада, ҳам ҷоравакда, ҳам мактабида. Мағозаи Донакуи мағозае ҳастай, ки ман худам харид мекунам, беҳад либосҳои хушрӯ дора. Мағозаи Донак оптовик пешинаян, донадам нархошон грандиозный, бад арзонай, гуфти гапҳо. Хулас, мағозаи дигаре, ки ҳозир ман шумода нишон метиҳам, анами халатҳои чиста туркии оригинали фасонак, ки на танҳо халат, иҷада такпӯшо ҳастай, ласинаву дигару дигар, ҳам хеле хушрӯай охи борошон ба дараҷаш, гуфти гапҳо. Марама, тамошобинони азиз, ана мағозаи дигаре, ки ман шумода нишон метиҳам, и мағозаи дӯстдоштаи мову шумо, ҷои апаи Ҳанифамо. Иҷа апаи Ҳанифамо нав омадагиан, ҷошон ҳози соз кардагӣ нестанд, лекин хитон медонед, ку чӣ қадар апаи Ҳанифамо борои хушрӯ дора, киртои фасони арзон дора. Марамат, бори дигар не халатро ман шумода нишон метиҳам. Ина нигоҳ куненда, тамошобино, халатҳо. Ин мағозара ҷудогона ман шумода навор гирифта будам, ҳозир боз мегирам, нишонтон метиҳам, биёен. Вай, вай, духтаро, шока шокоша! Ира бинен, 50 сомон. Кадомеша мегирен? Бори оригинал дар мағозаи Нур 50 сомон шидагай. Наворма то охира тамошо кунен. Либосҳои мактабиам скидкаи грандиозный шидагай. Хулоса, нигоҳ кунен, 50 сомон. И майли ама и якду намудак шай. Ҳозир рафтема, шумо да ҳами қадар интихоб зиёд нишон метиҳем. Инами берун да нигоҳ кунен, инами ё ҳамаш 50 сомонӣ ай. Бовар мекунен, ҳамаш платьёи қиматиай, ҳамаш борои фасонакай, ҳамаш, мақсад, 50 сомон. Кадомеша мегиред? Бори 200 сумашам, 300 сумашам, ҳамаш 50 сомон шидагай. Инаи сарафано боша 60 сомона. Инаи костюмчаҳо чанд сомонай? 55 сомон ва 50 сомоне. Ира бинен, ира бинен, чӣ хушрӯай, 50 сомон. Кофточкаҳо 40 сомон. Инаи тараф чанд сумиян? Ёям хушрӯ, 50 сомон, 50 сомон. Тамошобино, борои мағозаи Нур ҳамаш борои оригинала. Як бор биён, муқоиса кунем, бинен. Инами борои оригиналда ҳозир скидкаи грандиозный рафтестай. Раҳмат мегӯен, ҳам мактабӣ дора, ҳам, мисол, ки ягонҷоравак, беҳад интихоб зиёдай, то подростковира размер меёбен. Суроғара мефаҳмонум, то на гӯш кунен. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, ҳафтум дарвоза, 10-ум қатор, яъне охирон қатор мебиёен. Инам хеле магазини калон, айдата даромадгоҳ дора мағозаи Нур. Инам ҷада ҳозир скидкаҳои грандиозный рафтеста. Ина як размерои калон чанд боша? Ай, ҳамёям 50 сумай. И қохшрувай охи, духтаро, 50 сомоне, нархе ки дар ягон ҷо нестай, лекин дар мағозаи Нур ҳастай 50 сомонӣ. Бихезен, биёен. Э, ана, тамошобино, бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам пеши апаи Ҳанифа мо омадагием. Нигоҳ кунен, охи я намуд новинка овардагиай. Баъд, духтаро, медонам, ки муштариё шумо медонем, ки апаи Ҳанифа мо ҳама вақт боруш арзонай. Инамҷа ҳозир ай 100 сомон, киртоошон ай 100 сомон сар мешава, то ҳамин 250, 350, 450 сумара доранда. Ина 250 сума доранд, 100 сума доранд, 450 сума доранд. Мақсад, нигоҳ кунед, киртои ами бои воима, ина комбахтои фасон омадагиай, вариантҳои беҳтарин, беҳад ами вкусшон хушрӯай апаи Ҳанифамора. Марама, духтаро, ҳозир ҳам аксия доранд, ҳам новинкаҳои фасони бад ровардагиан. Метавонен барои ҷоравак, барои тӯйпӯшак, барои ҳаррӯза, барои кор, любой чида шумо омада киртои фасон ё ки двойкаҳои хушрӯра аз ҷои апаи Ҳанифамо харидорӣ кунед. Духтаро, доставка доранд ҳамаи ҷо, размеро ҳамаи намудаш ҳастай, ҳам маломерка пушта, ҳам большемерка пушта. Хулас, дӯстони азиз, суроғара гӯш кунед: бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, инами ҳаштум дарвоза, байни ҳафту ҳашт, 10-ум қатор мешавада ҷои апаи Ҳанифамо. Апаи Ҳанифамо ҳама вақт ҳам новинка меёра, ҳам, духтаро, муқоиса куненда, нархош арзонай, арзон. Ина бирем бо аз наздик як боракак ҳам сифатҳои бороша бинед. Эқа халатҳои хушро овардия, не, духтаро, нигоҳ кунед, ай 100 сомон сар меша. Бидавен, духтаро, ки тамом нашава. Рақамҳо ҳаст, барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Инамҷа касе хича дӯст медора, ҳамин магазин биёяд. Тамошобино, бовар кунен, ҳамаи борошон. Оригиналай. Баъд хубии мағоза медонем дар чиай, тамошобинони азиз? Марамат, размерҳои батал батал доранд. Медонам, ки духтарако мехоҳем намхе буракҳои хушрӯ пӯшен, лекин размерҳои калон нестай. Ина, марамат, ҷои ҷоша ёфтагимтона. Турецкий оригинало, шапоравакҳои хушрӯ, пижамои фасон, размерҳои калон калон шамастай, майда шамастай, халатҳои фасони туркӣ, хулас, ҳамаи чӣ доранд. Оқи, ира бинен, дасти якумай, дӯстони азиз. Ина барои гуларусакоям буракҳои необычный беҳад бисёр доранд, костюмчику дигару дигар чизо. Духтаро, дасти якумай, бори хичонай. Иҷада фақат инамихе бори оригинал мебиёранд. Як боракак биёен да, инами қадар интихоби васеъ дар кортон боша, як боракак бихезем, биёен. Бозори Корвон, аиҷа тарафи Тилобозор, ҳафтум дарвоза, ҳафтум дарвоза мебиёен. Ира бинед, халатҳои чӣ хушрӯ доранд. Ҳафтум дарвоза мебиёен, байни ҳафту ҳашт мешавада, 10-ум қатор, яъне 10-ум қатор, инами охирон қатор ҳисоб мешавад. Мана, марҳамат, тамошобино, инами любой чиша бо нархи беҳтарин метавонен омада харидорӣ кунен. Бори оригинал, дасти якум, бори дигар такрор мекунам, дасти якумай. Бора хичон мебиёранд, барои ҳавай ҳам интихобшон зиёдай, ҳам нархошон беҳтаринай, дастрасай. Бори дигар такрор мекунам, размерҳои калон, майда, любой хелша аз иҷа пайдо карда метавонен. Ира шок нагум ку намешава. Охи, духтаро, бихезену биёен. Турецкий оригинало, борои Гуанҷуи оригинал, тамоми намудуш дар мағозаи Донак 60 сомон. Сарафанчико шидагай, оригинал турецкийу ва ё 250 сомона сарафанай, ҳозир 60 сомон шидагай, барои ки ё размер надоранд, 60 сомон. Анахе киртои бачагӣ нигоҳ кунед, воимои фасон, ё 50 сомон. Ҳозир духтаришам аста, нишонтон метим. 60 сомон, ина ё 60 сомон, ино 50 сомон. Суроғашонам мефаҳмонам, дӯстони азиз. Имрӯз ма бозори Корвон омадагим. Инами ҳафтум дарвоза, 10-ум қатор, вес ҳами 10-ум қатор скидкои зур доштай. Инами якташ магазини Донакай. Магазини Донака бинед, инами кофточкора дестен, чӣ қиматия! Ҳамиё 220 сомон, 180 сомон, ане марамат, ҳозир 50 сомон кардагиан. Мана оригинало, фасоно 50 сомон. Инамира диден, духтаро? 50 сомон. Ягон ҷода ина дида, нархи пешнаши 190 сомон буд, ҳозир бошад, размер мондагӣ нест, камай 50 сомон кардагиан. Инчунин борои новинкаам бисёр доранд, коллексияи навшонам нав қабул кардагиан. Мана, марамат, новинка дар кортон боша, ина, духтарако, борои новинкашонам ҳастай, тройкаву четвёрка. Борои акция дар кортон боша, ина берунда мондагиан, биёен, бинен, харидорӣ кунен. Ини юбко ҳамаш 180 сомон буда, чанд сум шед? 260 сомона будай, ҳозир 60 сомон шидагиай, бовар мекунем? Ина, марамат, ҳамаш бори оригиналай. Мағозаи Донака нигоҳ кунем, ҳафтум дарвоза, байни ҳафту ҳашт мешава, тарафи Тилобозор, байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза, 10-ум қатор, яъне охирон қатор мешава. Инами дута мағозаи барбабарай Донак. Хулас, инора нишонтон додум. Анакнун ини қисми вайра нигоҳ кунен, ҳаррӯза пӯшаку ҷоравак. Ин мағозашонда бошад, 40-50% скидка шидагиай тамоми борои тобистонашонда. Маана, марҳамат, ҳар он чизе мегирен бо нархи дастрас. Бовар кунед, беҳад магазини зурайда. Подростковый буракҳои хушрӯра бисёр аямҷа ма пайдо мекунам. Ина, марҳамат, метавонен шумоям биёен, бо нархи дастрас барои духтаракотон, барои писаракотон харидорӣ кунед. Ай 30 то 40 фоиза буда скидка дар анамиха борои новинкаи фасоншон.